ассалому алайкум тамошобинони азизу меҳрубони ма, ҳаматонда рӯз ба хайр. Аз фурсатҳои зеботарине ки мо ин лаҳзаҳо дар шаҳри Доғистон дар Махачкала қарор дорем ва бо хоҳиши албатта пештар категорически ҳама против буд ки ман ва ёро қатишон суҳбат кунам, гап занам. Рӯз то рӯз ки пешравиҳо шудестаи дар командаҳои мо ва занҳои мо муваффақ шудестиянд, мехоҳанд ки пешравиҳои худшона ба дигарон бирасонанд ва мехоҳанд ки худшона шинос кунанд ба ҳамон шахсое ки то ҳол ба компанияи Фаберлик боварӣ надоранд. Ва меҳмони имрӯзаи мо Апай Зулайхоҷон аст. Хушомадед Апаҷон, бениҳоят зани хоксор, меҳрубон, оддӣ, бигем соҳиби 6 фарзанд. Худо ба шукр, худованд илоҳӣ нам умрошона дароз кунанд. аз забони Апай Зулайхоҷон худшон мефаҳмем. Апай Зулайхоҷон директори компанияи Фаберлик ҳастанд, дар командаи ма кор мекунанд ва дар Доғистон Апай Зулайхоҷонам дар рӯи саҳна табрик карданд бо званияшон ва бонуси 110,000-раам Апаи Зулайхо гирифтагианд. Гадавои дахочон чанд қай Апаҷон гадавои дахотон? 360,000. Ин директор просто ҳоли 1 сол нашуда, 1 сол нашуда, ҳоли 1 сол нашуда ки Апай Зулайхо дар командаи ма кор мекунад. Анакай забони худшон мефаҳмем ки ба кадом мақсад, ба кадом ният ва ба кадом роҳҳо кор мекунанд. Ба шахсоне ки боварӣ надоранд чӣ гуфтаниҳо доранд Апай Зулайхо, таманниёт барои духтарои командашон, шахсое ки бо Апай Зулайхо кор мекунанд, ҳамашона аз забони худшон имрӯз мефаҳмем. аввалан ҳама духтарои тамошомекардагиёро саломи дуруди худма мерасонам. баъдан гуфтанем ки занҳои хонашин, духтарҳое ки мисол ниёз ба кор доранд, ҳатман муроҷиат кунанд, кор кунанд, кори беҳтарина. Ман 20 сол тиҷорат мекардам. Шукронаи Аллоҳ, Турсия мерафтам, Хитоям мерафтам, ҳама намуди тиҷоратҳои хубу болое дидагиам, лекин барои ман Фаберлик тамоман ноаён буд. Гарчанде дар тӯли тиҷоратам дар бораи компания шинида будам. Бо мурури замон шукронаи Аллоҳ мекунам ки Саидаҷона ютубшона тамошо карда, завқам баландӣ карду, номнавис шуда, запис карда кор кардаистем. Бениҳоят кори беҳтаринаи оянда дора иншоаллоҳ. Барои ҳамин ҳама духтароро гуфтанем ки бидроянд кор кунанд, кори мешиданиай. Барои навичокои бесабр асобина гуфтанем ки сабр кунанд. аз сабр ҳама корҳои дилшон, муродои дилшон амалӣ мешавад ва бо наставники зебо пешрафта иншоаллоҳ ки умед аз Парвардигор дорем. Пешравиҳои зиёде дар нақшаҳомон ҳаст. Умед дорем ки мерасем. Мо имрӯз дина конференсияи Доғистон бениҳоят пурмазмун гузашт. Мотиватсияи зиёде мо барои худмон гирифтем. Ростӣ пеш аз оне ки омаданим буд, ба хости Аллоҳ ҳар як чиз мегӯянд мешавад. Ман бениҳоят хурсанд шудам барои омаданам, мотиватсияи калон гирифтанам. Саидаҷон бениҳоят инсони хоксор, инсони аз худо бениҳоят вай доранд. Одами заминӣ, худованд бениҳоят хеле одамоя зиёдтар, одами меҳрубона зиёдтар метиҳад. баъдан чӣ гуфтанем? биёем ба канали мо ва номери телефона мемонад. Саидабону худамам регистратсия шавен и кор кунем. Кори мешиданӣ беҳтаринай. Компания маҳсулотҳои бениҳоят нағз дорад ки ман тӯли 9 моҳ мешава кор мекунам. духтаракҳои активни фаъол дар группам ҳастанд.
ҳазор бор раҳмат барои духтаракҳои командам мегӯм, ки боварӣ карда ҳамроҳи мо кор мекунанд ва духтарои оянда этот кор мекардагиёрам бо дили пур гуфтанием, ки даромада бо дили пур кор кунанд. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. ба хотире ки ман рӯи экран набудам ягон вақт, камтар суханроним дигар хелай. Иншолло умед дорам, ки баъд аз солҳои тӯлонӣ иншолло ҳамаша меомӯзем. ям бигем ки як ман ҳамихе барои экран омадагиям. ҳеҷ ай модараш профессионал таваллуд намешавад, ё ин ки ман партнёру пулдори Фаберлик таваллуд шидагӣ нестам. ман зиндагим ай нол, ҳеҷ намедонистам. тарзи суханронима бисёр ҳам гапҳои қабеҳ менавистанд, зиқ мешудам, гирья мекардам. И апаҷон суханронии шумо оддӣ будани шуморо нишон медиҳад ва нишон медиҳад, ки шумо дар иҷа ягон профессионали дар мактаби гап хондагӣ нестед. дар иҷа роҳи бизнеса ёд гирифтан, ки шумо ира аллакай результатша нишон додем. будан вақте ки чорабинии ҳамаи Фаберлик тамом шид, я духтарак мега Сайда, мега ма 10 сола мега дар Фаберлик кор мекунам, лидерам. аз шумо ҳоли 1 сол нашида уже ба званияҳои директорӣ биромадед. бо нагуфта намонад духтаро, ки ман дар Москва компанияи Домовёнок уборка заниматься кор мекунам. пас равнини коре ки ман мекунам намного Фаберлик осудатарай. коршам, маошам, бонусошам сабр карда кор кунен. соҳиби ҳамаи чиз хеле қайд кардан. Саида Раҷабова беҳтарин зан, беҳтарин модар, беҳтарин шахсият қайд кардан. бовар кунен ҳама орзуҳои дилтон иншоллоҳу раҳмон ба хости Аллоҳ амалӣ мешавад. барои мо занҳои мисол нуждатса мекардагӣ барои кор беҳад Фаберлик беҳтарин. мо ҳазор бор раҳмат мегем созандаи компанияи Фаберликам. баъдан вай боварӣ калон ба худтон дошта ҳаракат кунен, иншолло ҳамаш мешавад. ман шахсан бовар кунен боварӣ дорам, ки тӯли ями 2 солда чӣ орзуӣ дорам амалӣ мешавад. иншолло масалан ҳамин коре ки апай Зулайхоҷон озӣ мекуна, ман соле ки ман омадагӣ будам, ман уборщица кор мекардам. и бигем ки ҳақиқата дои после мекунанд чихе одамо. ман уборщица 1 сол ман бевыходной 12300 рубл мегирифтам. ай 8 то 8 уборщицагӣ кор мекардам дар як магазини посудоцентри Калон. апай бигем ки Зулайхорам ҳамин коре ки кардеистай, мақсад хеле фурсатҳо намешед. кӣ мегуфт ки мебиёем мо дар як хонаҳои зебо зиндагонӣ мекунем, дар рӯи саҳнаҳо иқадар моро қадрдонӣ мекунанд, мо ба ин мақсаду рӯзҳо мерасем. ҳеҷ ка намедонад. аллакай и қадамҳои аввалини шумоя апа. мо боварӣ комил дорем, ки ай чунин чорабиниҳо одамо ҳамин хел эҳсосотӣ, ҳамин хел вақте ки дар ҳамин зал шидагӣ, чӣ хеле ки дар бораи як кас мегӯянд дар муҳлати ҳамин қай кориш ҳамин қадар муваффақият ба пеш овард. одами барномус, одаме ки мақсади асосии худша дар зиндагӣ дора, меиста нигоҳ мекуна, ҳамин мега кияй? худованд ҳаминро одам офарида, марам ҳамин хел офарида, ду дасту ду почаи ҳамин дорам, марам дорам, ақле ки ҳамин додай, мадам додай, 24 соате ки ҳамин додай, мадам додай. ҳеҷ маҳал одамое ки муваффақ шудагиянд ва ё 48 соат надоранд, ва ё 24 соат доранд. чӣ ба ки и тонистай, ман наметонам? ҳамара метонам. ҳеҷ ка повар таваллуд нашидай. оша як бор мекунӣ, наметунӣ, ду бор мекунӣ, наметунӣ. ахир ёд мегирӣ. ҳамин мақсадат боша ки ман ҳамин ошкуниро ёд мегирам, ёд мегирӣ. барои ҳамин қа аллакай результатҳои худша апай Зулайхо мода нишон додагай. кадомитон мехоҳем ки дар ҳамин хел муҳлатҳои кӯтоҳ муваффақ шавем? ман обязательно рақамҳои ватсапи апай Зулайхоро рӯи экран мегузорам. метунен бинависен, муроҷиат кунен. аз наздик бо ин як дунёи дигарай бо апай Зулайхо шиштану суҳбат кардану чӣ гуна оддӣ буданшон як дунёи дигарай. шинос мешавен, апаву хоҳар мешавен. албатта ҳамаи шумо командаи ман мешавен. ман дар ҳамаи ҷо ҳастам бо ҳамроҳии командам. пешравӣ
кора нишон додан, кора омӯзондан аз тарафи сатта директори ма, видеороликҳое ки барои муваффақ шудани мо ёрдам мерасонам, ман худам барои шумо мекунам. Шумода дар кор нест видео кардан. Ман худам барои шумо видео мекунам ки шумо ҳамин видеоро гирен, истифодаш барен. И ҳама вақт он видеоҳое ки шумо мебинед, ҳамаи оро баҳри командам, баҳри пешравии командам мекунам ки бисёри мардҳое ҳастанд ки занҳошона намемонанд видео кардан ва ин маъное надорад ки ваё пешравӣ накунанд. Барои вайҳо ман ҳастам. Ман барои ваё ёрдам мекунам. Ҳама бигем материалҳову пешравиҳои нозикиҳои ҳамин ширкати Фаберлика мо барои шумо бепул меомӯзонем. муроҷиат кунен, як командаи калон шуда кор мекунем.